ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахти J. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор боз якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, ягон мошинои боркаш, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад шумо мухаллиф сурат маълумот шуд дар номери имейл ватсап рӯй кунед. Мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст тракторои фурӯшӣ аст, мошинои советски BMW ва Opel Hatchback, Opel Sedan, Vectra, Caravan ва дигар намуд мошинаҳо аст ки барои шумо омода кардем ки Toyota Corolla ҳаст. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. Мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 161 сомонӣ. Кадом намуди мошине ки дар кор аст дар комментария нависед. Мо дар видео оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда баҳри шумо видео мекунем. Марҳамат, навор расад мекунем, рафтем. Якум техникаи фурӯшии имрӯза аст дӯстон, трактори фурӯшӣ аст ки трактори T40 соли барои 6 1985 аст ки сайсениш беҳтаринай пол оборот заводид мешавад. Хеле ки дасти як одамда гаштагиае. Дар дуруш мегӯяд самбуфер задаги аст, салон тоза мегӯяд, трактор мегӯяд ҳолати беҳтариндай, фақат мегири корта пеш мебарӣ. Пол оборот заводид мешавад, сайсениш беҳтарин, ягон камуди нав дорад. Айни ҳол дар Душанбе дар ноҳияи Фарзобда қарор дорад ва нархша гуфтасиян 34 та бо конкретна одамони харидор ки боша арзон мешавад. Ягон маълумоту иловагӣ мегӯяд соҳибшон, агар ки хоҳен ами шумо занг занен маълумоту иловагиша метиҳанд. ҳолати беҳтарин, фақат мегири корта мебарӣ. краскашам нав аст дар Душанбе ноҳияи Варзоб 34 та бо арзона мешавад. ин ами рақамо мегафон шуда позитсияни кор мекунад. бештар маълумоти пураша аз соҳибашонгири трактор T40 маромад. дӯстони азиз, шумо дамагар хел техникаҳои фурӯшӣ, ягон хона, замин, квартира, мошинои майда, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумотшо рӯй кунед, мо фурӯшда мегузорем. Лайкотон нагузоред ва навора падлисаш кунед. Ди мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон BMW Пятерка аст ки соли барои 6 2003 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. гази Евро 4 дорад. Объёми мотораш 2.5 литр, коробкаш автомат, сайзтари мошин бадрон беҳтарин. коробка автомат неки ранги механикам истода бурда мешавад ки 1 2 3 4 хеле ҳам кор мекунад. кадоре ки мефаҳмад ҳам стили механик, ҳам автомат, хай бештар маълумотша мегирем. 1 сола ҳуҷҷат дорад, яъне мошин мегӯяд пулт катиҳуй мешавад ва старт стоп дорад. балон ҳолати корида, коробкамаш 100% хадавоишам кадаге бадон радмӯ краска, ҳамачи электропакет, кондитсионер, мошин ҳолати беҳтарина бадрон. Хоб, айни ҳол дар шаҳри Ҳисор қарор дорад ва нархша гуфтасанд 45 та бо арзонтара мешавад. 45 000 сомонӣ аст бадрон, одамоне ки наличи мегира арзонтара мешавад. ягон вариантҳои алишии хубам боша мека пешниҳод кунед, кадомиша худашон интихоб кунам. вариантҳои алишиам мешавад, метавонед пешниҳод кунед, фақат барои мошинои соз бошад. мошин дар Ҳисор 45 та бо арзон мешавад. рақамошон мегафон. ягон маълумоти иловагӣ хоҳед фаҳмидан аз ҳамин рақамошон, дигар маълумотша занг загирем бо арзона мешавад. дӯстони азиз, кадом намуди мошине ки ба шумо ки лозим бошад барои харидан, дар комментария мо нависен. чӣ хели мошин, кадом марка ба шумо дар кор аст, мо аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. дастгироатонро фаромӯш накунед, ҳамин силкаи навори моро кадом сайте ки дорем падлисаш кунед ва лайкотона занен, дар комментария фикри худтон нависен, дастгирӣ кунед, мо ҳам барои шумо мошинои гуфтагитона пешкаш мекунем. саи мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Hyundai сервис аст ки ҳамин хеле ном хай хато хонда бошед мефаҳмед худтон. Hyundai сервис соли барои 6 1996 аст ки судишфурӯш тоқа бензини холия 12 литр да мегӯяд 100 та мегардад ки бензини холӣ бадрон. объём мотораш 2 литр, коробкаш автомат, сайзтари мошин мегӯяд беҳтарин нахаду 4 диска 4 балонои нав, ҳуҷҷатош кадаги аст бадрон, мошин мегӯяд масъала алиш кадаги. хоб, электропакет, кондитсионер, ҳолати мошин бадрон нахадо хай камтар косметически кор дорам, як косметически корша мекунен, дигар мошин ҳолаташ беҳтарина. дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 20 000 сомонӣ бадрон ва ин мошин дар Душанбе тарафи Гипразем Чимтепада қарор дорад, яъне ки обшим Душанбеда қарор дорад. вариантҳои алишиам аст, ягон Opel Astra, Mercedes ёки Opel Hatchback бошад, маслиҳат мекунем алиш мекунем, яъне ки вариантҳои худтона пешниҳод кунед. ин мошина бадрон мошини зура барои баландӣ бурмода хеле мошинои боқувват ва зур аст, кадоме ки медонад. аккумулятораш мегӯяд пачкаи документ дорад, хай мошин беҳтари 100%, хай косметически кавкада ҷош кор дорад, ин ба хайра. якум рақамошон мегафон аст, Тоҷикистон кор мекунад, WhatsApp пайваст дорад ва дуюм рақамошонам
номерои расмӣ аст ки ин нашам кор мекунад ва ватсапам пайваст мошин бе ниҳоят арзон ки 20000 сомонӣ бадрон вариантҳои худтона пешниҳод кунед. Кадоме ки алиш мекунад дигаршам мегӯяд маслиҳат мекунем, яъне шумо ё вай болоӣ мисол маслиҳат карда алиш мекунед. ягон маълумоти иловагӣ хоҳед фаҳмид дар ҳамин рақамҳошон зак ки нависед дар ватсапшон ба шумо атфед метиҳам ва мисол савдо карда маслиҳат мекунед. лайкҳоро гузорем ва навори моро дар ватсап имотон чиз дорен поделсаш кунед. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Toyota Corolla аст ки соли бароишаш 2009 сола ки сӯзишвориш тоқа бензини холия. Авио мотор 1.8 литра коробкаш автомат сайстаи мошин бадрон беҳтарин. мошин кондитсионер дорад, ҳуҷҷат дорад, люк дорад, автопилот, монитор, мултирол, хадавои кадаги, коробкаш нав пачка, мошин электропакет, кондитсионер ҳама чи опшн дорад. ҳолати мошин мега беҳтарин не ки алиш намешавад тоқа суми холӣ ва радной краска. мошин баъдон мошини шаҳрӣ аст ки бе ягон камбудӣ бе ягон расход гуфтагӣ аст соҳибшон. нархи мошин мега 90 гуфтасем бо савдо ҳам мешавад ва ин мошин дар шаҳр пойтахта қарор ки душанбе бадрон 90 одамоне ки кан карда мехаранд омада бинанд ва арзонам мешавад. ҳама чиз кор мекунад, ҳама чи дорад. 90000 сомонӣ муомила ва савдош дар назди капоти мошин 2009 сол аст. кадоми шумо агар хоҳед харидан дигар маълумоти пурраша аз рақамҳои поинбуда мегирем. дӯстони азиз, шумо агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, мошинҳои боркаш, ягон маҳсулот чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад, сурат ва маълумотша дар номерои имо васаб рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Daewoo Tico аст ки светои сурх соли бароишаш 1997 аст ки сӯзишвориш тоқа бензини холӣ. авио мотор простой эконом 0.9 литра коробкаш механикай сайстаи мошин нахаду. мошин мека нав мотор кадаги астем, фақат камбудиш аме ки як хадавой мекунӣ мегири газ метиҳӣ. электропакет ҳолати балонно корида аст, 4 диска, салон тоза, мошин радной краска нахаду. фақат як хадавой мекунӣ мегири газ метиҳӣ. айни ҳол дар ноҳияи шаҳри нав қарор дорад ва нархшро гуфтасай 11000 сомонӣ баъд нархи ахиронша дигар арзон намешавад. соҳибшон ҳамин хел гуфтае ки арзон намешавад, нархи ахирон 11000 сомонӣ гуфтиянд. агар ки ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед фаҳмидан дар рақамҳошон аст мегафон кор мекунад, бештар маълумотша аз ҳамин рақамҳо мегирен. кадом намуди мошинеро шумо ки мехарен дар комментария нависед, кадом марка, кадом солош, чӣ хел свето ки чӣ хел нархода мо амро ҷудо карда дар видеои оянда пешкаштон мекунем. дастгиритонро фаромӯш накунед. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Opel Astra F аст ки дар кузофи хетчбек соли бароишаш 1995 аст ки бензин газ сардош кор мекунад. мотор простой 1.6 литра коробкаш механика сайстаи мошин бадрон нахаду. мотор коробка мегад 100% хадавои кадаги, центра замок, радной краска, салон тоза хай камтар мегад мелич кор дорад мегад соҳибшон мелич кор дорад. инаша нафтан чӣ корае камтар меличовка кор дорад. нархи мошина 25 та гуфтасам бо конкретна одамони харидорда арзонтара мешавад. ин мошин баъдон дар шаҳри турсунзода регарда қарор дорад. ягон маълумоти иловагӣ хоҳед фаҳмидан тариқи телефон худатон мегиред. хай ҳолаташ нахадода коробка, мотор, хадавои 100%, центри замок, 4 калпак, 4 балонаи 80% дорад. меличи кор дошта. рақамошон мегафурастанд мошини дар регар 25 та бо арзон мешавад. маромад дигар маълумоти иловагӣ аз ҳамин рақамҳо. дӯстони азиз, агар ки имконият бошад ҳамин видеонавори моро фақат через программи VPN тамошо кунед, барое ки барои мо ин муҳим аст ва хела даркор аст. программи VPN мисол скачат кунед ва ҳамин навори моро через ҳавай тамошо кунед, хела кори хуб мешид. раҳмат барои фаҳмидатон ва барои дастгиритон. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Daewoo Nexia аст ки светои сафед соли бароишаш 1995 аст ки сӯзишвориш тоқа бензини холӣ. авио мотор простой 1.6 литра коробкаш механика сайстаи мошин бадрон нахада ҳолати яъне на безеб на хуб ҳолати средни бадрон хай камкам танашда кор дорад. 4 электропакет, чехол, магнитофон, балонош хай средня, меличовка камкам танашда сарапина ҷои ҳамин хеле пӯшидагӣ камкам дошта. ҳамин хел сарапина тофтасе бадрон яъне мошин камтар расход дорад. айхел мегад нахадва аста. дастрошта мега сум дар кора мефурӯшад бо нархи 7000 сомонӣ бадрон бо кадоми то агар харидор ҳастен қачон муомила мекунед ягон сумша арзонам мекунед.
این ماشین باید در نویه 15 قرار دارد. رقمش نست مگافون کار میکند. آدمانی نلی چی میخرید داده ارزان میکنیم. نویه 5 7000 سومانی. مرامت دیگه معلومات ایلاوگیشه طریق تلفن گیرین. لایکتون از خاطر نبرین و سیرکه نواره از شما خواهش میکنه که در همه چی پادیسش کنین. هشتم ماشین فروشی نوبتی است بادرون اوپل استرا افاسا که در کوزفه کاروان اونیورسال سویتوی سفید. سال پروشش 1993 است که سوژه فروش طاقه بنزینی خولیه. آبی موتورش 6 لیتر پلاستیک کاروبکاش مکانیکی ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. ماشین میگه برای کار کردن میگه تایر فقط میگیری کورت سر میکنی خیر بادرون هم خیلی کم کم ملیچوفکا دارد. ماشین تازگی سوسو کمتر مثال با راسخود هم میکنین برای که ماشین خدوای نکی راسخود اپشن کمتر دارد. نگفتن چی راسخود چی نکی از همین مثال چیزش معلومه. ماشین خدوای نکی کمتر راسخود میکنه. بسیار با تکرار میکنیم با تماس میگیرین. نرخ ماشین 15000 سومانی گفتم با ارزان تر هم میشه و این ماشین میگه در شهر حصاردا قرار دارد. تا قصد سومی خولی میگه عموما میگه علیش نمیشد. آدمانی که نلی چی میگیرن سونکتی ارزان تر میتین. عموما بدرون علیش نمیشد تا قصد سومی خولی. 15000 سومانی ماشین در تریتور شهر حصار رقمشون مگافون هستن. یگو معلومات ایلاوگی شون خون فهمیدن رقمشون از زنگ زنن پورا معلومات چگیرین با ارزان تر میشود. کراسکای سفید ماشین حالت خریده است. 4 بالون 80% یعنی که 60-70% میگه صاحبشون 4 دیسکا مایکروفون مرامت زنگ زنی رقمشون مگافون. دوستان عزیز بودم تکرار میکنم که برای رکلامای ما اگر که شما چنین ماشین های فروشی خانه زمین کوارتیر یگو تکنیک چیزی که برای فروختن باشد در واتساپ ایمو ما رو کنیم و در ویدیو آینده فروشته میگذاریم. کدام نمودی که ماشین میخرین کوارتیر میخرین خانه در کامنتر ما نویسید ما جدا کده پیشکش میکنیم تا ویدیو آینده.